Салом дӯстон, дар ин видео бо приложени TikTok пул кор мекунем. Ссилка барои скачат кардани приложение дар поёни видео мешавад. Ва мо ин роликое ки дар TikTok мебинем, ҳамин роликҳоро тамошо мекунем ва пул кор мекунем. Ба ин ҳозир дар баланси ман 1 танга ҳастад. 5 танга кишид. Мо ауксионда иштирок карда метавонем ва тангаҳоамонро ба пул алиш мекунем. ва ҳамин хел мо видеоро тамошо карда ҳам бигем ки видеои тиктока тамошо мекунем, ҳам пул кор мекунем. ва дар ин ҷо боша оператораш кор мекунад аз соати 7:22 шаба. Ягон чизе ки нафаҳмида метавонед операторда бинависед. ва инҷа минималкаш 11 рубла дар инами кашлокое ки дар ҳаминҷа дидесед метавонед бигиред. ва дар ин ҷо дар баланси ман 4 манет гуфтесай, бо 5 та яъне ки 1 танга ман дорум, 5 танга ки 4 тангаи дига ки ҷамъ кардам ва ман метавонам ауксионда иштирок кунам. ва ина вақти ман видео тамошо доштам, дар баланси ман 1 тангаи дига богузаштааст. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.